Салом, бинандагони арҷманд. Шуморо барои ошноӣ бо муҳимтарин хабару таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳон даъват мекунем. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ дар рӯзи сешанбе 24 июн аст. Барои таҳияи он тими ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва Прага заҳмат кашиданд. Ҳоло бо мавзӯъҳои асосии нашр шинос шавед. Ҷанги 12-рӯзаи Исроилу Эрон хотима ёфт. Оё баъди ин дар Ховари Миёна сулҳи давомдор пойбарҷо хоҳад буд? ممکنه طی یکی دو روز آینده مجددا حملات کوچکی به هم انجام بدن، ولی فکر کنم هر دو طرف خسته شدن از جنگ. ба Русия равем ё не, тартиби нави вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба Русия бисёриҳоро дар Тоҷикистон нигарон кардааст. QR-код чизи Москва чизе гуфтесай, ай Россия амин, бори аминда вардумда ва воҳима ғалтида аминда. Сарнавишти афсари захмии замоне барои ҳимоят аз ватанаш ҷонфидоӣ карду ҳоло касе ба ӯ дасти ёрӣ дароз намекунад. Ба тиёқ пур мегарда, бо шукрона мекунам, хай мегум, нами оилам вазмине, дар хона сета келин дорам. Субҳи сешанбе президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп гуфт, Исроилу Эрон ба оташбас мувофиқат карданд. Ӯ аз ҷонибҳо даъват кард, ки созишро вайрон накунанд. Пеш аз он Трамп гуфт, ки Эрон ба оташбас мувофиқат карду Исроил баъди 12 соат ба он ҳамроҳ мешавад. Сарвазири Исроил Бенямин Нетаняҳу ҳам изҳор намуд, ки кишвараш оташбасро пазируфтааст, зеро ба гуфтаи ӯ ҳадафҳои Исроил дар мавриди бартараф намудани таҳдиди ҳастаиву баллистикӣ иҷро шуданд. Қабл аз барнома аз шореҳи Радиои Озодӣ Киён Шарифӣ пурсидам, ки оё кадом аломате буд, ки ҷанг бо чунин суръат хотима меёбад? به هیچ عنوان. و جالب اینجاست که رئیس جمهور آمریکا آقای ترامپ اعلام کرد که قراره آتش بسی اتفاق بیفته و بعد از اینکه اعلام کرد، بعضی کاربرایی که به رژیم ایران نزدیک هستن توییت میکردن که این نه، این یک دروغه و همچین چیزی اتفاق نخواهد افتاد و ما به جنگ با اسرائیل ادامه خواهیم داد. ولی رئیس وزیر امور خارجه ایران بعد از چند ساعت نوشت که ایران قصد نداره به اسرائیل حمله بکنه، مگر اینکه اسرائیل حمله بکنه به ایران مجددا. و یه چیزی هم که باید بهش اشاره بکنیم اینه که ایران به طور رسمی به این نمیگه آتش بس، چون اگه بگه آتش بس یعنی داره قبول میکنه که با کشور اسرائیل مذاکره کرده، به صورت غیر مستقیم احتمالاً، که به آتش بس برسن. ولی برای اینکه این اتفاق بیفته ایران باید اسرائیل رو به رسمیت بشناسه و همچین چیزی نیست. ایران اسرائیل رو به رسمیت نمیشناسه و بنابراین به طور رسمی نمیگه که آتش بسی در کار هست. Сипас аз ҳамкорамон пурсидам, оё метавон гуфт, ки оташбас ва созишҳои кунунӣ як пойгоҳи мустаҳками назму субот дар Ховари Миёна хоҳад шуд? سوال خوبیه و این چیزی که فقط زمان میتونه به ما بگه که پایدار میمونه یا نه. همین الان مثلا اسرائیل میگه که ایران نقض کرده آتش بس و ایران میگه نه، نقض نکرده. ممکنه طی یکی دو روز آینده مجددا حملات کوچکی به هم انجام بدن، ولی فکر کنم هر دو طرف خسته شدن از جنگ. میگویند ҳарими ҳавоии Эрон зери назорати комили Исроилу Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қарор гирифт. Артиши Ҷумҳурии Исломӣ ба вижа дар ҳаво натавонист муқовимати ҷиддӣ нишон диҳад. Бисёриҳо аз заъфи режим суҳбат мекунанд ва ин масъала дар рӯзҳои ахири низоъ зуҳур намуд. Аслан таҳаввулоти баъдиро шумо чӣ гуна пешбинӣ мекунед? بعضیا میگن که این جنگ، جنگ 12 روزه، جمهوری اسلامی رو ضعیف کرده و ممکنه این اجازه رو به مردم بده که به تظاهرات رو شروع بکنن که جمهوری اسلامی رو کنار بذارن. ولی ممکنه این اتفاق هم نیفته و ممکنه که hardliner های ایران بیشتر قوی تر بشن، مخصوصا اینکه الان میتونن بگن که دو تا کشوری که بمب هسته‌ای دارن، اسرائیل و آمریکا، به ایران حمله کردن که بمب هسته‌ای نداره و شاید بخوان از این به استفاده بکنن که شروع کنن رفتن دنبال بمب هسته‌ای. Ташаккур. Киён Шарифӣ, шореҳи Радиои Озодӣ буд, ки дар бораи таҳаввулоти ахири низоъ миёни Исроилу Эрон маълумот дод. Дар Ӯзбекистон бо қарори президент Шавкат Мирзиёев духтари калонияш Саида Мирзиёеваи 40-сола раиси дастгоҳи раёсат ҷумҳурӣ таъин шуд. Аз моҳи августи соли 2023 Саида Мирзиёева дар мақоми ёвари президент кор мекард ва то он замон мудири бахши мухобирот ва сиёсати иттилоотии дастгоҳи президент буд. Раиси дастгоҳи президент таъин шудани фарзандони сарони Осиёи Марказӣ падидаи нав нест. Озода Раҳмон, духтари президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, аз соли 2016 ин вазифаро ишғол мекунад ва пештар дар Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон кор мекард. Саида Мирзиёеваро дар Ӯзбекистон ҷойгузини ояндаи курсии падараш меноманд ва айни замон бархе аз такрор шудани сарнавишти Гулнора Каримова, духтари президенти пешини Ӯзбекистон Ислом Каримов, ҳушдор медиҳанд, ки барои як қатор ҷиноятҳои сангин ба ҳабс маҳкум шудааст. Дар Тоҷикистон як ҳафта пеш аз фаъол шудани қоидаи нави вуруд ба Русия нархи билети парвозҳо дар амал парвоз карданд. Шурӯъ аз 1 июл пеш аз ворид шудан ба хоки Русия аз мусофирон, аз ҷумла муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон, талаб мешавад, ки худро дар сомонаи хадамоти давлатии Русия бо номи Госуслуги сабти ном кунанд. Вақти ворид шудан ба кишвар QR-код ё рамзи интернетии ба ҳар мусофир додаи сомонаи Госуслуги бояд нишон дода шавад, вагарна ӯро ба Русия роҳ намедиҳанд. Дар чунин шароит ширкатҳои билетфурӯшӣ ҳам зоҳиран аз пайи афзоиши даромад шуда нархи билетҳоро гарон карданд. Барот Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ аз Душанбе гузориш медиҳанд. Аз 5 то 7 ҳазор сомонӣ арзиши билети ҳавопаймо аз Тоҷикистон ба шаҳрҳои Русия аст. Аммо ин нарх то 30 июн аст. Баъди ин рӯз билет аз 3 ҳазор сомонӣ ҳам арзонтар мешавад. Далели парвози ногаҳонии қимати билетҳо ҳатмӣ шудани сабти ном бо QR-код ва ё гирифтани рамзи махсус дар пойгоҳи давлатии Госуслуги RuID аст. QR-код чизи Москва чизе гуфтесай, ай Россия номи, бори аминда мардумда ва ку воҳима ғалтида аминда. Мардум чӣ фаҳмонумтона хиёл мекунад, ки рус мемонем баъди ами кор агар чӣ шава. Барои амин сабабаш. Барои амин ака саросема шуден, ай ин истифода бурдесен нархҳо боло рафтад. То ҳафта даже. То ҳафта аст. Русия аз 1 июл қоидаҳои вуруд ба кишварро барои сайёҳон ва шаҳрвандони кишварҳоеро, ки ба онҳо раводид надорад, тағйир дод. Аз он рӯз баъд ҳар касе, ки ба Русия сафар карданӣ аст, бояд 72 соат пеш аз вуруд ба хоки Русия худро дар пойгоҳи Госуслуги RuID сабти ном кунад ва рамзи махсусро бигирад. Агар ин рамзро надошта бошад, дар гузаргоҳи марзӣ ӯро ба Русия роҳ намедиҳанд. Русия гуфтааст, ки ин тадбир барои пешгирӣ намудан аз муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва назорати муҳоҷирон дар қаламраваш зарур аст. Пока что в данное время это пока не работает приложение. Завтрашнего дня, с 24 июня, оно... Ҳоло ин замима фаъол нест. Аз фардо 24 июн фаъол мешавад. Шояд дар аввал ягон мушкилот пеш меояд, аммо баъдан ҳама чиз барқарор мешавад. Мусофиронро мо огоҳ мекунем. Онҳоеро, ки барои моҳи июл чипта мехаранд, мо огоҳ мекунем, ки шумо ин расмиётро нагузаред. Мумкин ягон паёмад дошта бошад. Мо масъулияташро бар дӯш надорем. Расман мо мусофиронро огоҳ мекунем. Албатта, мо кӯмак мерасонем ба онҳое, ки намефаҳманд, зеро бисёриҳо намефаҳманд. Тем, кто не понимает, будем помогать, скачивать нам, объяснять. Бархе аз билетфурӯшиҳо барои моҳи июн билет намефурӯшанд ва мунтазири фаъол шудани қоидаҳои нав ҳастанд, чун аз эҳтимоли бозпас гардонидани мусофирон ва даъвои онҳо барои пули билет бим доранд. Қоидаи нави сафари муҳоҷирон ба Русия ва талаби рамзи хос аз онҳо як талоши мақомоти интизомии Русия барои назорати муҳоҷирон медонад. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, талаби рамзи махсус аз мусофирон як нав низоми соддатари раводид аст, ки аз мардуми кишварҳои Осиёи Марказӣ талаб мешавад. Ҳадафи дигар назорат ба муҳоҷирони корӣ аст, ки як соли ахир мақомоти Русия онҳоро гунаҳгори тамоми мусибатҳо дар кишвар меноманд. Як афсари тоҷик, ки дар муноқишаи марзии Тоҷикистону Қирғизистон захмӣ шудааст, 3 сол баъди ин моҷаро ҳам чашм ба роҳи ёрии ҳукумат мебошад. Шоҳрух Ҷалолов мегӯяд, дар муноқишаҳои соли 2022 захмӣ ва дар натиҷа маъюбияти дараҷаи 2 гирифт. Тамоми нафақааш барои муолиҷаи ӯ сарф мешавад. Чанде пеш ӯ дар мулоқот бо мақомоти Вазорати дифоъ аз эҳтиёҷаш ба табобати дарозмуддати тиббӣ ва як хонаи ҷудогонаи лаб кушод ва акнун намедонад то куҷо Дар посух ба ҷоннисориҳои ӯ ёрие дастрас хоҳад кард ё не. Маҳмудҷон Раҳматзода бо афсари бознишаста ҳамсӯҳбат шуд. Ин афсари собиқ, ки дар ҷанги марзи Тоҷикистону Қирғизистон захмӣ шудааст, мегӯяд, вазъи саломатиаш бадтар мешавад ва мақомот ваъдаи барояш додани манзилро иҷро намекунанд. Капитани бознишаста Шорух Ҷалолов дар соли 2022 дар наздикии деҳаи Хистеварзи вилояти Суғд захмӣ гашт ва 8 моҳ бистарӣ буд. Куҷо ҳамин муноқишаҳои ҳамин назди сарҳадӣ ки мешуд, мақсад, доим мо дар ҳолати омодабош будем. 16 сентябри соли 2022 ҳангоми иҷрои супориши ҷангӣ мо ба ҳамин қитъое ки мо дар вобаста шудагӣ буд, ки мо ба ҳамонҷа сафарбар шудем ва супоришҳоро иҷро кардем. Дар ҳамон лаҳза мо ҷароҳати оташфишонӣ бардоштем. Шорух мегӯяд, дар ҷои захмишудаи сараш силикон гузоштаанд. Баъд аз табобатҳои тӯлонӣ ӯро маъюби гурӯҳи дуюм эълон карданд ва бознишаста шуд. Бо вуҷуди маълулӣ, соли 2024 дубора ба артиш баргашт, то кор кунад ва соҳиби хона шавад, аммо захм азобаш дод ва маҷбур шуд, ки истеъфо диҳад. Ӯ мегӯяд, ҳанӯз пеш аз дубора ба артиш пайвастанаш ба президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон чанди нома навишт, аммо соҳиби хона нашуд. То ҳози соли 2021 ахирон мактубе ки мо ба дастгоҳи президент карда будем, ба ҳамин ҳукумати Хатлону баъди ва Кулоб, ай 2023 то ҳозир ягон посух мо омадагӣ нест ай ҳукумати шаҳри Кулоб. Барои гирифтани посух чандин бор ба дари шаҳрдори Кулоб рафтааст. Мегӯяд, ӯро яке аз муовинони шаҳрдор қабул кард ва ҳамроҳаш суҳбат намуд. Ваъда додаанд, ки кӯмакаш мекунанд. Ҳоло хоҳиши хонаводаву модараш ҳам ҳамин аст, ки Шорух соҳиби хонаи худ бошад. Вай бо ду фарзандаш дар хонаи модараш зиндагӣ мекунад. Ҳазор марта шукронам қавасте бо даруи хона ба тиёқ пур мегарда. Бо шукрона мекунам, хай мегум, нами оилам вазмине, дар хона сета келин дорам, ай ҳар коми се гудаки шукронаш нами хай ҷағ вағ намевардорам. Мегум, ай бачаи мара соҳиби як хона кунам, ки ба худаш бирава, зиндагӣ кунам. 2800 сомонӣ нафақаи маъюбӣ ба зиндагии оилаи Шорух намерасад. Бародарони муҳоҷираш ба вай ёрӣ медиҳанд. Бо бародаронам такя мекунем. Мо дар оила чор бародарем ё дар муҳоҷирати меҳнатӣ. Мо дар ҳавлии қадим ба дастгирии ҳамо мақсад мо ҳозир зиндагӣ кардастем. 3 сол мешавад, ба дастгирии ҳам бародаро чӣ мекунем. Ҳоло вазъи саломатиаш низ бадтар мешавад. Дар сараш гӯшти зиёдатӣ пайдо шудааст. Бахши зиёди пули оила ба табобати ӯ сарф мешавад. Модараш ҳам бекор наменишинад ва фарошӣ мекунад, то ба писараш кӯмак намояд. Як ҳафта пеш Шорух ба қабули вазири мудофиа рафт ва аз мушкилоташ гуфт. Вазир ваъда кардааст, ки барои ҷарроҳӣ кӯмак мекунад ва ӯро ба хориҷ мефиристад. Дар баробари ин масъалаи хонаро ҳам матраҳ кардааст. Вазир гуфтааст, ки ин масъаларо ба ҳукумати Кулоб дар миён мегузорад. Ҳоло бо ҳамин интизорӣ асо дар даст ба хонаи падарӣ баргаштааст. Байни умеду ноумедист, ки оё давлат ба захмишудаи ҷанг барои ҳифзи марзҳои кишвар ёрӣ хоҳад кард ё на. Ва як хабари дигар: дар Русия қоидаҳои қабули имтиҳони забони русӣ барои хориҷиҳое, ки мехоҳанд дар ин кишвар кор кунанд, сахттар мешаванд. Аз ҷумла шумори саволҳо ду баробар зиёд хоҳад шуд. Дар ин бора 23 июн, яъне дирӯз, идораи Рособрнадзор хабар додааст. Қоидаи нав аз 10 июл ба иҷро медарояд. Супурдани имтиҳонҳои забони русӣ, таърих ва асосҳои қонунгузорӣ як талабот барои гирифтани иҷозатномаи кору зиндагӣ дар Русия мебошад. Дар ҳамин ҷо барномаи имрӯза ба поён мерасад. Сипосгузорем, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Бинандагони арҷманд, барои хабару гузоришҳои бештар ба сомонаи Радиои Озодӣ, саҳифаҳои иҷтимоии мо дар Фейсбуку Телеграм, Ютубу Инстаграм ва Иксу Тикток муроҷиат кунед. Суроғаҳои мо дар сомонаи озодӣ.орг ва ҳам саҳифаҳои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо.